ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинем бародаро дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. Ин бародароист ки аз исан, бародароист ки аз пишти экран аз алҳамдулилло акои ҳастанд ки алҳамдулилло дар ҳамин ҷо иштирок доранд. хай мутаассифона бародарои азиз, ҳамин бародармо гузаштагӣ шидагиай номаш Шодиҷон. Ҳамаи шумо мешиносенаш бародарои азиз, поколени молодой ҳамаш мешиносаш бародарои азиз. Алҳамдулилло мо ани мешиносемш. У шахси нестае ки яъне ки ҳеҷ кас нашиносаш бародарои азиз. Бародарои азиз, инаи амакиш дар бармон ҳаминҷа ҳузур дора. мо аз шумо хоҳиш мекунем бародарои азиз, ҳадди ақал чанқаре ки зуртон мераса бародаро, по возможност кадомит зурат намераса бародарои азиз, дар ҳаққи ҳамин бародар дуо кунед. Ягон гап надора иншоалло. Комит ки зурат мераса, хайр садақа кардан бародарои азиз маҷбурӣ нест. ба хотири Аллоҳ, кадомит ки ба хотири Аллоҳ, ба хотири рӯзи қиёматат ҳамин бародарани бародари мову шумо буд. Ҳамин як модар як хоҳар доштай, бо фарзанд дорад. Чанд фарзанд дигар? Бо як духтарчаи дигар доштай. Бародарои азиз, дар семияшон бигем мардина надошта будастанд. Ба хотири Аллоҳ як ёрдам кунен, дастгирӣ кунен. карта ҳамин амакишай ҳамаш чӣ чизе мешава алҳамдулилло ки отчет учет қатӣ ҳамаш қатӣ бо пешниҳод мекунем ки бародарои азиз инами хел хизмат кардем. Аллоҳ баракатон та бародарои азиз, як дастгирӣ кунен, ёрдам кунен. ака чӣ гуфтанӣ? ман Муҳаммад амаки Шодиҷон мешавам. ман ҳаминҷа омадам ки ба ёрдами ҳамин бародаро ба дастгирии шумо ҳамин бародарро гирифта ба ватан роҳӣ кунем. Иншоалло, иншоалло. Дастгирӣ кунем бародаро, мисол кори хубай, кори хайрай. Иншоалло. дар паноҳи Аллоҳ бошед. саломат боши, зинда бош ака. Акай бобоҷон, боҷи баракат. салом дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша бародарони меҳрубон. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. дӯстони меҳрубон, нигоҳ кунед ки ҳамин бародари мо дар ҳамин Москва омад ки ҷо рафт қазои илоҳӣ дар ҳаминҷа мақсад чӣ мегӯянд ҷон ба ҳақ таслим кард. ҳар як ҳадди мо ин марга мечашем, ин ваъдаи парвардигора ки ҳамин пули банда яъне ки мерава. ба ҳамон хотир дӯстони меҳрубон, аз ҳар як ҳадми шумо хоҳиш мекунам, аввалаш ки худтон эҳтиёт кунед. ҳозир мо ҷои сарҷамъ шидем, яъне талпа гашта нест айё. фақат мо ба хотири ҳамин бародаре ки аз дунё гузашта ба ҳамин ҷамъ шидем. фақат худтон эҳтиёт кунед. кадмит илтимос, ман дар ҳамин ҳолат аз ҳамин мамин истифода мебарам. кадми документ надоред, документ кунед. илтимос аз кор бурмаде рост хонатон бире. бародарони меҳрубон, хай бародар Шодиҷон чӣ мегӯянд, худо раҳмати мағфират кунад, дар ҳаққиш дуо кунед. хоҳиш мекунем рақамҳои душанбеси чишам партохтан, яъне ки бародараш ки дар ҳамун ҷо ҳаст айвай мемонем, инаи звербан амакиша мемонем. дӯстони меҳрубон, мақсади дар ҳамин зури зур дар 60-70 зури зур то 60-70 амо роиш мекунем ҳамин мурдара. аммо як модар дора, духтарча дора, оила дора, зиндагӣ беҳад қашоқ доранд. ай Тоҷикистон бародаро таҳти назорат гирифтагианд, медонанд. ба ҳамон хотир ки ояндаи ҳам фарзанди ҳамаи бо як каме маблағ дигар мардина надора, каме амакиёшон ёрам зиндагӣ хушур доранд. худованд гузаштагонро раҳмат кунад. хоҳиш мекунам кадмет ки имконият надори гапи зиёдӣ нанесе, видеоро паҳн кунед, дар ҳаққиш чӣ мегӯянд як кап дуо кунед ки то чӣ мегӯянд парвардигор насиби ҷаннатш гардона. ягон бародар агар сухан дошта боша кадмит. салому алайкум ба кулли бародарон ва хоҳарони азиз. бародари мо шодӣ, яъне шодие ки роҳатӣ мегӯям ба лақаби ҳамин мешнохтанша. ҳама дар эҳтирома хоҳиш мекунам дар таи комментари барои чимур сабабаш чиам чизро нанависонед. кадоме ки метавонад ҳадди ақал дар ҳаққиш дуо кунед. агар наметавонед ягон чӣ дар ҳаққиш дуо ку сабаб ҷамъ шудани мо ҷайи хирсандӣ нест. мо омадем ки бародарро бигирем Тоҷикистон роҳӣ кунем. касе чанд ки метавонад кӯмак кунад, боқӣ дар амони Аллоҳ бошем. худованд нигаҳбонтон. хай бародарои азиз, дар ҳаққи бародар дуогӯ бошен. бародарои азиз, фаромӯш накунед ки як доден 100 мегирен. ин ваъдаи парвардигорай. кӯшиш кунен, як ёрдам кунен, дастгирӣ кунен ба хотири фарзандакаш, ба хотири модаракаш, ба хотири хоҳаракаш. набудаста мардина набуда дар хонаи амвор. як ёрдам кунен, як дастгирӣ кунен бародарои азиз. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. худованд ҳамата нигаҳбон боша. акай боҷон ягон гап гуфтан дорӣ? акай ягон гап? илтимос видеоро паҳн кунед то ҳамон. илтимос бародаро ҳамин навора паҳн кунен, падилисаш кунен, ису уснуш дароӣ кунен. иншоалло ба ҳамроҳи худо акои ҳастанд. алҳамдулилло ҳастанд ҳамин хел бародаро, ҳастанд ҳамин хел бародарои
бананг ҳастанд ҳам хел шермардое ки дар ҳақиқат саҳми худшона мегузоранд. фақат кадомит ки зурат намераса бародарои азиз алҳамдулилло ки паҳнаш кинен акҳое ҳастанд ки ёрдам мекунанд дастгирӣ мекунанд. бародарои азиз мо алҳамдулилло ки зурмон мераса равон кардани ҳичи нест. бародаро просто шумо бифаҳмед ки модар як модар шумо бояд вақте ки сухани модар бигем бародаро бояд шумо ҳаматон ира бидонен. худованд нигаҳбонтон боша. гапа зиёд намекунем. дар ҳаққи бародар дуо кунем.